салому алайкум бародарон. бисёр вақтҳо бародаро савол метавонанд ки ҳами баляска чӣ хеле мақсад метракияй чӣ намуда арендаш. инами як қолабай бародар, нигоҳ кунед инҷа як қолабаш якта стум дораву 10та баляска дора, дарозиш 220. инамира суткаш ҳисоб мешава. мақсад чансиме ки маслиҳат шава и нархиш ай метри мақсад ҳамуқа зиёд бурези ҳамуқа арзон мешавада. ай объёми кор зависит мекуна бародаро. ина марҳамат тамошо кунед. ҳамиро бародаро аҳамият битен бо тагу болош чӣ дора, сайдинени дора. вақте мерези мустаҳкам меяд. баляскаҳои тоқа мехарӣ ку битони рехтагие меёри мезани во ба монанди мустаҳкам намеяд. ина иҷа градусшам дорем, мақсад лесинсавода ва чизода ҷои градуста аишам астеб.